Рустам Акрамбоев донишҷӯи Донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав мебошад. Ӯ дар донишгоҳи номбурда дар риштаи журналист-тарҷумон таҳсил мекунад. Ба гуфтаи омӯзгорон, дар дарсҳо хеле фаъол, боодоб ва писари намунавӣ аст. Ҳамеша ба дарсҳо бо тайёрии ҷиддӣ меояд. Аз овони хурде хоҳиши ба хизмати ҳарбӣ рафтанро дошт. Хушбахтона, соли 2024 ба ӯ имконият фароҳам омадааст, ки ба орзуи худ бирасад ва ният дорад, ки дар даъвати баҳории имсола ба сафи артиши миллии кишвар пайваст шуда, қарзи ҷавонмардии худро дар назди ватанмодар адо созад. Вақте ки ман хурдсол будам, аз оинаи нилгун барномаҳои вобаста ба хизмати ҳарбӣ ва барномаҳои ватандӯстию хештаншиносӣ тамошо менамудам, тамошо мекардам ва вақте ки синфи 11-ро хатм намуда истода будам, ҳуҷҷатҳоямро ба Маркази миллии тестӣ супурдам ва ба худам гуфтам, ки вақте ки ба донишгоҳҳои олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил нашавам, ба хизмати ҳарбӣ меравам. Вале рӯзе ки паёмак ба телефони мобилии ман омад, дидам, ки ба Донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав дохил шудам ва онро каме пас хатм менамоям ва дар назди худ мақсад гузоштам, ки баъди хатми даргоҳи илму маърифат ба хизмати ҳарбӣ рафта, марзу буми кишвари худамро ҳимоят кунам. Вақте ки писари ман меравад, хизмат мекунад, аввалин дараҷа оилаи худро ҳимоя мекунад, ҳимоят мекунад, худамро ҳимоя мекунад, дар баробари ӯ ватани худро ҳимоят мекунад. Рустам яка писар аст. Дар хона марди хона аст. Ӯ ҳамроҳ бо модари худ зиндагӣ мекунад. Ба амри тақдир Худованд дар синни 3-солагӣ падарро аз ӯ мегирад. Рустами хурдсол дар оғӯши модар ҳамчун достон бузург мешавад. Аз хурдӣ майлу рағбаташ ба варзиш ва обутоби бадан зиёд буд. Тавре ӯ нақл мекунад, маҳз ба хотири тамрини бадан ва амалӣ кардани орзуи падар ба хизмат меравад. Тарбияи хуби Рустам пайваста модарро дар маъракаҳо гули сари сабад мекунад. Бо вуҷуди зани танҳо будан, қаҳрамонӣ нишон дода, писарашро дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ тарбия намудааст. Бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил шудани Рустам низ далели гуфтаҳои болост. Вазифаи ҳар як ҷавонмард аст, ки ватани худро муҳофизат намояд. Дар дил орзу доштам, ки фарзанди ман ҳам ба хизмати модар ватан рафта, дар қатори садҳо ҷавонмардони дигар ба қарзи ватандӯстонаи худро иҷро намояд. Вақте ки писари ман Рустамҷон ба ман хабар расонид, ки баъди хатми донишгоҳ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ рафта, адои хизмат менамояд, дили ман аз фараҳ лабрез гашт ва ман фахр намудам, ки ба орзуям мерасам. Рӯз хатмкунандагони муассисаи таҳсилоти олии касбӣ, аз ҷумла Муассисаи давлатии таълимии Донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав, баъд аз хатми бомуваффақонаи ихтисосҳои гуногун ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил мешаванд. Яке аз ин гуна ҷавонон Рустам Акрамбоев, донишҷӯи курси чоруми ихтисоси журналист тарҷумон мебошад. Бо вуҷуди он ки Рустам яка писар аст, вале азмаш қавӣ аст ва бисёр хоҳишу майли зиёд дорад, ки баъд аз хатми донишгоҳ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шомил шавад ва аз ин мактаби мардонагӣ бо сари баланд гузарад. Дар ҳақиқат, ватанро дӯст доштан, аз он ифтихор кардан, барои ҳимояи он омода будан, ба қадри сулҳу субот, ваҳдат ва истиқлолият расидан аз ҷумлаи арзишҳое маҳсуб меёбад, ки ҷавонони мо онро дарк карда, дастури зиндагии ҳаррӯзаи худ қарор медиҳанд. Қаҳрамони матлаби мо низ аз ин дастурҳо баҳравар гардида, дар дилаш меҳри ватан ва дӯст доштани ин сарзаминро парваридааст. Чуноне ки ҳангоми суҳбат мушоҳида мешуд, ҳифзи ватан ва ҳимояи арзишҳои миллӣ дар рагҳои хунгарди Рустам ҷӯш мезанад. Ӯ ҳангоми дар ин мавзӯъ суҳбат кардан эҳсосӣ шуда, бовиқор гап мезанад. Рӯзе ҳамсоли ман рафта ба комиссарияти шаҳрии мо ариза дод. Вақте ки ба хизмати ҳарбӣ рафт ва аз он ҷо баргашт, Ва ба ман тарзи хизмати ҳарбиро, ки дар ҳамон қушунҳо ё ин ки сарҳад хизмат намуда буд, ба ман нақл кард ва ман ҳаваси онро хӯрдам, ки рафта ман ҳам дар қатори дигар ҷавонмардони дони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар сафи онҳо ҳам хизмати ҳарбиро адо намоям. Ҳифзи ватан, ҳимояи марзи номус ва пӯшидани либоси низомӣ аз овони кӯдакӣ дар дили Рустам ҷӯш мезад, зеро Рустам дар оилаи зиёӣ ба дунё омадаву бузург шудааст. Ба гуфтаи худи Рустам, дар хона ӯ бештар ба тамошои барномаҳои ҳарбӣ ватандӯстӣ майл дошт ва ҳамеша ҳавас мехӯрд. Ҳарчанд ки риштаи тақдири ӯро ба журналистика оварда бошад ҳам, аммо ҳамоно меҳри ватан, дӯст доштани ин хоки муқаддас дубора Рустамро ба ҳарбӣ овард, зеро имрӯз ӯ азм дорад, ки дар даъвати баҳорӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваст шуда, дар баробари садҳо ҷавонмардони бо ору номуси миллат ин хатти номус ва ин марзи муқаддаси Тоҷикистонро дифоъ намояд. То бимонад миллате сар дар болини ноз, аскаре бояд, ки санги хораро бистар кунад. Бояд дарк кард, ки вафодор будан ин фидокорӣ ва садоқат ба ватан аст, вафодорӣ ба ормонҳои миллӣ, вафодорӣ ба азизону гузаштагон, садоқат ба худу дигарон. Як ҷавон дар зиндагӣ ҷойгоҳи хосаро тавассути фидокорӣ ба ватан дошта метавонад. Ин ҷойгоҳ ба таври ҷудонопазир бо ишқу муҳаббат ва тавоноиву муҳофизат аз ватан, ҳатто ҷон фидо кардан дар роҳи меҳан пайвандӣ дорад, ки Рустам ин ҳамаро дорост. Ман гарчанде ки чӣ қадар ба хонандагони худ дар соатҳои тарбиявӣ гуфта мегузаштам, бале, худам ҳис мекардам, ки писари ман яка писар аст. Гарчанде ки имтиёзҳои хеле зиёд будан ман медонистам, мефаҳмидам, лекин ман худам зид набудам. Мехостам, ки фарзанди ман ба мисли ҷавонписарони дигар рафта хизмат кунанд. Ба фарзандам дуои нек медиҳам, ки бо сари баланд адои хизмат намуда ба хона баргардад ва барои ободии ватан саҳмгузор гардад.